салом алейкум ҳамкорои азиз, ҳамкорои ширкати атомӣ. Ман ҳамаи шуморо чӣ гуфтаниём? Ами дар бораи кор бисёр духтарако савол додан, апа шумо чӣ хел кор мекунед? Ҳами саволо як 7 нафар дада ман ҷавоб метиём. Мо инам хел кор мекунем. Апаи хоҳари шумо дар кадом командае боше набоше, ман дар фарқ надорам. Ҳами шумо коригари атомиен? Шуд. Ман медонам ки ҳами ҳамкорои маен. Ҳами мо ҳамамон коргари атомӣ, мо ҳамамон ҳамкорем. ҳамамон аз як гиребон сар баровардагем. Ман ҳами шумода кам таракак просто мефаҳмонам. Ина нигоҳ кунед. Инами мисол ман. Инами манама. Ина ман. Ман ба кор омадам, мара даъват кардам. Ман регистратсия шудам, кабинети худма фаъол кардам. Ман ба кор ду одама даъват кардам. Як одам тарафи дасти чап, як одам тарафи дасти рост. Тамом. Ҳами қая вазифаи ман? Ба кор регистратсия шудам. Кабинети худма фаъол кардам. На кам аз 10,000 балл. Сеюм шарти ман ҳамия ки ман ду одама ба кор даъват мекунам. Тамом. Инами ҳами кор дорем мо да ҳамиҷа. Кабинет мона ки мо фаъол кардем, мо 5 моҳ агар хоҳем харидам намекунем. Барои чӣ ки мо мисол кабинет мо фаъолай. Мо уже коргари ҳаққонии атомием. Баъд мисол одамои мо кабинетошона фаъол мекунанд. Ина ду нафари дига мисол кабинетошона фаъол кардан. Бо вазифаи ду нафар чие? И ду нафар омадан регистратсия шуданд. Хай, кабинетошона фаъол карданд. Тамом. Бо ҳар яки ҳами ду одамӣ ба кор даъват мекунанд. Даже бо нетар шава ина бо иш як одам ба кор даъват кард, иш як одам даъват кард. Тарафи дасти чапмон, тарафи дасти ростмонам ҳамчунин. Як одам иш ба кор даъват кард, бо як одам и дастишда ба кор даъват кард. Инаки нигоҳ кунед, ҳами хе командаи мо команда мешавем. Ма ки омадам ду одам ба кор даъват кардам, и ду одами ма ҳар яки ҳами ду одами ба кор даъват кардам. Мисол дасти чапам ду одам ба кор даъват кард, дасти ростам ду одам ба кор даъват кард. Тамом. Вазифаи ину вазифаи ман тамом шуд. Регистратсия шудем, кабинетомона фаъол кардем. Ду одам, ду дӯсти наздик мона, мисол ду одаме ки ҳақиқатан нияти кор кардан дорам, мо ба кор даъват кардем. Инҳоям кабинетошона фаъол кардан. Тамом. Дальши и одами мо ки ду одами даъват кард, одами ма дасти чап будагим и ду одамуш бо ду одами ба кор даъват мекунам. Як одамуш ду каса даъват мекунам, бо и дуюм одамуш ду каса даъват мекунам. Шумо дидем ки дасти чап анамихе мерава. Як одами ма ду одам овард, бо и ду одами ма ҳар як одамуш ду одами овард, ишам ду одам овард, иҷашам ҳамихел. Мисол бо ҳами як одам ина ду одама ба кор даъват кард, бо як одам ду одама ба кор даъват кард. Ҳамихел структураи мо мерава бесконечни. Охир надора иҷа. Ҳамихе мерава. Леки аку шумо фикр кунед ки шумо спонсор шуден. шуморо касе ки ба кор даъват кард, вай спонсори шумоа. Леки иҷа вақте ки шумо даъват карден, шумо спонсори инҳо мешавен. Баъд нигоҳ кунам хел рафт бесконечно полни. ҳами ҳар як одам ду одам овар, ҳар як одам ду одам овар, бо ҳами ҳар як одаме ки баъдан мебиёянд, ҳамаи ҳаминарам ҳамихе ду одам оварда мераванд. инам хе мешавад. охир надора иҷа. тамоман охир надора. чем ҳами мерем мо мисол ҳами одди када гирем, вилбрзда азонда мисол дигарами ва ё да интернет магазинода мо ҳар як зубнои пастара 500 рубл мехарем, як хемахем 11,000. вақте ки мо да иҷа регистратсия шудем, мо ба нархи ҳами ширкати атомӣ, ҳами нархи ҳами компания, мо да мисол мо коргари ҳами магазин мешавем, мо ба ҳамон нархи худаш мегирем. чем рафта ая ҷои дига харидана. мо ба ҳами нархи худаш ҳами маҳсулотои ҳамира харид мекунем, истифода мебарем. леки ҳами компания мо да барои хариди кардагимон падарка метия. мо да чӣ падарка метия? мо да бал пиви гуфтани вай падарка метия. пивиои мо ҷамъ мешава. мо айрӯи пивиомон мисол нама лични бали худум 300 шуд. лични бали худум 300 шуд. тарафи дасти ростум, дасти чапум одамо ки харид кардан гирифтан 300 и тараф шуд, 300 и тараф шуд. бали ма ки 600 шуд. ҳами компания бо ҳами пивиора айма мехара. ҳами компания айма ҳами пивиора мегираю, дар ивазаш мада пул метия. кори мо ҳами кӯтоҳака када гирем ҳами хелай. баъзеҳо мегӯянд ки мо чӣ хе ойлик мегирем, мо чӣ хе ойлик да мебуроем.
мо ҳами ҳар як тамон мисол ҳар як маҳсулоти ҳами чизе ки дар ҳами ширкати атоми мо ҳами маҳсулотро ҳар яки мо истифода мебарем барои худумон, фарзандумон, барои саломатимон, барои фасониву хушругиву зебогимон. мо ҳами чизере ки мерем ай бозор магазин мехарем дар ҳами компания ҳаст. мо вақте ки айҷа харидорӣ мекунем барои хариди кардагии мо компания мода пиви метия. Пиви яъне бал метия. бо компания дид ки балои мо ки бисёр шид, бо компания балоша ай мо мехара. дар ивази балош мода компания пул метия, ойлик метия. вақте ки мо як каса ба кор даъват мекунем, мисол ман омадам ду каса даъват кардам, ду каса даъват кард, мо одаморо ки ба кор даъват мекунем, компания мода ойлик метия. мисол и одамо ки омадан, мисол магазин, интернет магазин омадан, мода компания ойлик метия. мо мисол на бозор мерем харид кунӣ. мисол ҳаст занҳо, мардҳое ки дар бозоро савдо мекунанд. марҳамат апаҷон биё, ман халати нағз дорам. апа биё, ман киртаи нағз дорам мега. мо мерем ай ҳамо одам харид мекунем ку. мисол медуроем, мо дукони ҳамо одам медуроем, ҳамсӯҳбат мешем, мепурсем кадом ширкатае, кадом компанияе, моли шумо Турсияе, моли шумо куҷое, мепурсем, моли ҳамо одам ҳамо харид мекунем, мепӯшем. мисол ҳами ширкатам ҳами хелае, ҳами атомӣ, ҳами маъноша агар мо фикр кунем ҳамияе. мо вақте ки магазин да ба кор даъват шудем, мо ҳами дукони худмон дигароя таклиф мекунем. вақте ки мо дигароя таклиф кардем дукон ки дуромадан ай ҳами дукони мо, мисол ҳами компания мо харидорӣ кардан, мода компания ойлик метия. ай ҳами хариди кардагиш, мода хариди кардагии мо, одамои мо, мода ширкат ойлик метия. мо дар дигар магазинҳо меравем, продавец кор мекунем. чӣ бане? мо мерем дар дигар магазинҳо продавец кор мекунем, ҳамчун коригар мо моли ҳамо одама савдо мекунем. ҳамо одам мода пул метия ку, ойлик метия ку барои кори кардагимо, барои савдои кардагимо. ҳами ширкати атомӣ маънеша ҳами хел фикр карда бурен, маънеш ҳамияе духтаро ки